давоми хониши бадеии романи замини падарон. қисми дуюми роман, боби якум. биё додар, ҳамин ҷо дар сари чашма камтар роҳат кунем. роҳамон қариб омад охир. қариб омад додар, насиб бошад бегоҳ ба қишлоқи обурдон мерасем. қишлоқҳои кӯҳистон номҳои ғалатӣ доранд. бо мароғ гуфт Диловар. обурдон, сафедов, роҳи бедона ва ғайраҳо. мардуми деҳи обурдон бисёр одамони қайсаранд, нақл мекард Идрис. ин қишлоқ дар доманаи кӯҳ дар ҷойи селгузар аст. барои ҳамин ҳар баҳор ки сел омад, нисфи қишлоқро шуста меравад. лекин мардум аз нав хона сохта зиндагонӣ кардан мегиранд, вале ба ягон ҷойи дигар кӯчида намераванд. модом ки онҳоро ҳар баҳор сел хонавайрон карда гуразонида натавониста бошад, мо чӣ хел муҳоҷир мекунем? бо шубҳа мепурсид Диловар. мебинем додар, қатъияшон маслиҳат мекунем, каме бепарво ҷавоб дод Идрис. аз думани лолазори кӯҳ як чашмаи начандон калон ҷорӣ мешуд ва кадом марди савобталабе барои ҷамъ шудани оби чашма ҳавзчаи хурдака канда будааст, ки он ҳамеша пури об буд. Диловар ва Идрис аспҳоро аввал об дода, баъд ду пои пеши онҳоро баста ба чаро сар доданд. худашон хурҷинҳоро гирифта ба гирди чашма нишастанд. гурусна шудӣ чӣ, додар? пурсид Идрис. ҳо, гуфт Диловар, агар гӯшти мурғи марҷон монда бошад, бароред. гӯшт нест, гӯшт пагоҳӣ тамом шуда буд кӯ, гуфт Идрис. лекин барои мо ҳоло мурғи марҷон не, гӯшти хуки ёбоӣ бошад ҳам задан мегирем. бисёр гурусна шудам. ӯ аз як чашми хурҷин кулчаву мавиз баровард. кулчаҳои янгаи шакаргул ҳам чизи хуб аст, гуфт Диловар хандида. ба даҳонандозӣ худаш об шуда меравад, ҳоҷати хоидан нест. янгат медонад ки дар сафар чӣ лозим, бо ифтихор гуфт Идрис. янгаам фақат ғами шуморо хурдааст, ки дар сафар азоб накашед да? набошад чӣ буд, гуфт Идрис болида. янгаат ман бар ин шавҳарро дигар аз куҷо меёбад? лекин шумо ҳам янгаи шакаргул бар ин занро дигар аз куҷо меёбед? каме ба қитиқи Идрис расида пурсид Диловар. рост гуфтӣ додар, мардона иқрор кард Идрис. шакаргул дар боғ якта рӯйдагӣ, дута не. Диловар баъди ин гапи Идрис беихтиёр зани худро ба ёд оварду оҳиста дар дилаш адолати ман ҳам якта рӯйдагӣ, дуто не гуфта монд. онҳо кулчаҳои соф ба ширу қаймоқ пухтаи янгаи шакаргулро ба оби сарди чашма тар карда, бо мавиз хӯрда, шикамашонро сер карданду баъд якдам ба рӯи сабзаҳо рӯ ба боло дароз кашиданд. кӯҳистон чӣ хел зебост, гуфт Диловар, мафтуни қуллаҳои барфпӯши кӯҳи рӯбарӯ шуда. ба ростӣ, агар ман ҳам кӯҳистонӣ мебудам, ҳаргиз ин хел ҷои зеборо партофта ба водии гарму серпаша намекӯчидам. ҳозир беҳтарин фасли кӯҳистон аст, додар, хаёлолуд гуфт Идрис. чаҳор тараф сабзаву лолазор, аз тамошояш сер намешавӣ. аммо зимистон ки ғалаву донаат тамом мешавад, ин ҷо зиндагӣ беҳад сахт аст. мардуми қишлоқи обурдон ҳам барои он ба дигар ҷое намекӯчанд, ки каме замини ҳамвору ҳосилхез доранд. болотар ки каме рафтӣ, ҳама ҷой санг аст. мардум барои сангҳо хокро ба халта кӯчонида гандум мекоранд. як каф дона меғундоранд. ин тавр ки бошад, ҳамаи онҳоро ба вахш муҳоҷир мекунем, ба хурӯш омада, гуфт Диловар. ҳамаи онҳоро кӯчонидан ҳам мумкин нест, гуфт Идрис. барои чӣ? нимхез шуда пурсид Диловар. барои он ки ҳамаи онҳоро кӯчонем, дар водии вахш ҷой намерасад, бо шӯхӣ ҷавоб дод Идрис. пас фақат қишлоқи обурдонро мекӯчонем? хандида пурсид Диловар.
ҳамон ҳам дар гумон аст, гуфт Идрис. Агар аз қори Зиёдулло эшон зур бароем. эшон ба муҳоҷирон чӣ кор дорад? Мардум бе иҷозати эшон муҳоҷир намешаванд? Не, намешаванд, додар, гуфт Идрис ба сӯи диловар якпаҳлӯ гашта. мардуми қишлоқҳои Оббурдон, деҳи боло, мазори мулло ва сиполинги моҳ ҳама муридони қори Зиёдулло эшон ҳисоб мешаванд. агар вай ба муқобили муҳоҷиршавӣ фатво диҳад, як кас намекӯчад, чунки мардум ба вай ихлос доранд, аз вай метарсанд. балки калонҳои раён ба мо мадад мекунанд, маслиҳатомез гуфт диловар. ҷаноби Акмалзода ба номи раиси комиҷроия мактуб доданд ку. Идрис аз содагии диловар хандид. Не, додар, гуфт ӯ як нафаси чуқур кашида. На мактуби ҷаноби Акмалзода, на калонҳои раён ба муқобили қори Зиёдуллои эшон ҳеҷ кор карда наметавонанд. Набошад чӣ кор мекунем? Пурсид диловар ва шӯхиомез гуфт. балки мо аввал худи эшонро ба муҳоҷиршавӣ розӣ мекунем, байки розӣ шуд, ҳамаи муридҳояш аз хафояш хеста меоянд. аммо Идрис нахандид. ӯ дар ҳақиқат ҳам дар фикри ҳамин хел як тадбир буд, ки коре карда аввал худи эшонро ба муҳоҷиршавӣ розӣ кунад, то ки дигарон ба роҳ андохтан осон шавад. биё додар, таваккал ҳамин шаб ба ҳавлии худи эшон меҳмон мешавем, гуфт ӯ. кани бинем моро чӣ хел қабул мекунад. шумо ҳам магар пештар аз муридҳои ӯ будед? Пурсид диловар. ба як ҳисоб мурид гӯя ҳам мешавад, шогирд гӯя ҳам мешавад, додар, гуфт Идрис аз ҷо бархоста, бари чакманашро афшонда. лекин аз муридҳои шаккокаш, аз онҳое ки вай ба куштан милтиқ намеёфт. боз ин ҳамон муллои манқад набошад, ки шумо дар бачагиатон думи хари ӯро бурида будед? Пурсид диловар, ҳикояти мактабхонаи Идрисро ба хотир оварда. бале, додар, гуфт Идрис, хуб дар ёд доштаӣ. модом ки ту дар ёд доштаӣ, иншоаллоҳ ҷаноби эшон ҳам фаромӯш накардаистанд. пас имшаб ба хонаи ҳамон муаллими шумо меҳмон мешавем, гӯед? бале, додар, рафтем ба аспҳо савор шавем, ки рӯз бегоҳ шуд. диловар дар қаҳри дилаш ба ин таклифи Идрис чандон розӣ набошад ҳам, худи нақшаи ҳамсафараш ба вай хеле муроқавар намуд. бинобар ин ӯ дар муқобили Идрис чизе нагуфта, хурҷинашро ба китф бардошту ба сӯи абраш равон шуд. онҳо аз пайраҳа ва бераҳаҳои кӯҳистон боз нимрӯз роҳ гашта, бегоҳӣ қариби фурӯ рафтани офтоб ба деҳаи Оббурдон расиданд. аз мобайни ҳавлиҳои гилини пасту баланд чаҳор чанори азим ба осмон қад кашида, ки ба ин сабаб қишлоқро чаҳорчинор ҳам мегуфтанд. Идрис ба диловар фаҳмонд, ки он чаҳорчинор дар чаҳор кунҷи ҳавзи калони саҳни масҷиди деҳа сабзидаанду ҳавлии Зиёдулло эшон дар қафои ҳамин масҷид аст. ин ҷо масҷиди калон аст магар? Пурсид диловар. ҳо, додар, гуфт Идрис, ин масҷиди ҷомеъ аст ва ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа мардуми қишлоқҳои гирду атроф ба намози ҷумъа ин ҷо меоянд. баъд аз намоз қори Зиёдулло эшон ба онҳо ваъз мегӯяд. пагоҳ рӯзи ҷумъа аст. аксари мардуми қишлоқҳои атроф ба ин ҷо ҷамъ мешаванд. ин омади кори мост, хитоб намуд диловар. мо ҳам якбора баъди эшон ваъз гуфта мардумро ба муҳоҷиршавӣ ташвиқ мекунем. дигар рӯз ки ба мо ин қадар одамро кӣ ҷамъ карда метавонад? гапи ту маъқул, додар, гуфт Идрис. лекин барои дар масҷид ваъз гуфтани ману ту иҷозати эшон дар кор аст. агар вай гурсухта розӣ нашавад, мардумро ба муқобили мо шӯронида, кори шуданиро вайрон мекунад. мо эшонро чӣ хел розӣ мекунем? Пурсид диловар. мушкилии кор дар ҳамин аст, додар. ягон тадбир бояд ёбем. чӣ тадбир? сари ман ҳам ба ҳамин гаранг, гуфт Идрис
лаҷоми сиёҳмушкинро кашида аз роҳравӣ боз истод. агар мо ягон чизи хуб медоштему ба эшон тӯҳфа мекардем, мумкин ки вай розӣ мешуд. Масалан чӣ? Пурсид диловар. Надонам, ҳар чӣ бошад. ба ман Нусратхуҷа як соати тилло тӯҳфа карда буд. Агар хоҳед, ҳаминро ба эшон медиҳам, гуфт диловар ва аз бахалкисааш соати занҷирадорро баровард, ки он дар шувои нурҳои охирини офтоб ҷило медод. Идрис соатро ба рӯи кафаш гузошта тамошо карду ба таклифи диловар розӣ нашуд. эшони манқа садқаи ин соат шавад, гуфт ӯ. инро ба кисаат андохта мон додар, насибат кунад. ман муаллими худро бо ягон тадбири дигар розӣ мекунам. онҳо ба кӯчаи тангу ноҳамвори паҳлӯи масҷид тоб хӯрда, дар назди дарвозаи чӯбини сернақшу нигоре истоданд. идрис аз рӯи таоммул як гулӯ афшонда, мардина буданашро эълон карду, сипас ҳалқаҳои оҳанини дарвозаро ба ҳам зада садо дод. кист? аз дарун овози омиронаи зане шунида шуд. идрис бо тааҷҷуб ба диловар нигоҳе карду бори дигар сулфид, то ки зан гурезаду рафта ба мардони ҳавлӣ хабар диҳад. лекин зан баъди дуюмбора сулфидани идрис ҳам нагурехту ин дафъа ба дарвоза наздиктар омада бо ҳамон овози омирона «Кист мегӯям?» гуфта пурсид. идрис ба диловар ба маънои зани эшонро дидӣ чашмак заду боз як бор сулфаи бардуроғ карда «Ман мулло Идрис, як шогирди ҳазрати эшон мешавам», гуфт. ҳамин хелгӯӣ намешавад. Чӣ ин қадар месулфӣ? Магар сулфаи кабутак дорӣ? танбеҳ дод зан ва занҷири дарвозаро кушод. идрис дар ҳамин лаҳза ба хотир овард, ки Зиёдулло эшон агарчи 3 бор зан гирифта бошад ҳам фарзанд надидааст. пас ҳеҷ ҷои тааҷҷуб нест, ки дарвозаро зан мекушояд. ҳазратам дар хона ҳастанд? Пурсид идрис, ки лаҷоми асп дар даст намедонист дарояд ё не. ҳазрат таҳорат мекунанд, гуфт зан. дароед. идрис аз оҳанги ин ҷавоб нисбат ба эшон як дараҷа беэътиноӣ доштани занро пай бурда ба сӯи ӯ синчакорона нигоҳе кард. зан қомати баланди мавзунашро каме хам карда, як бари рӯяшро бо рӯймоли докааш панаҳ карда меистод. рӯи сабсафед ва чашмони сипсиёҳи пурсеҳри занро дида, дили идрис як таҳ кашиду тахтапушташ тафс баровард. зан хеле ҷавон менамуд. наход ҳамин нозанин зани эшони манқа бошад, гуфта ӯ дар дилаш мегузаронид. зан низ аз ин фикри шогирди ҳазрат пай бурд, магар ки беихтиёр хандаи зебое карду зуд ба дигар сӯ рӯ тофта боз бо ҳамон овози омирона гуфт: аспҳоро ба зери айвон баста ба меҳмонхона дароед. ман ба ҳазрат хабар медиҳам. зан хиромон роҳ гашта дар охири суфаи дароз тоб хӯрда ба ҳавлии дарун даромада рафт. аммо идрис ҳанӯз ҳам аз қафои ӯ нигарон, гӯё беҳушу бехаёл меистод. ҳой ако, чӣ шуд ба шумо? Пурсид диловар гарангии идрисро дида. ҳозир ҳазрат барояд чӣ мегӯем? идрис аз ин пурсиши диловар каме ба худ омада ҳушёр шуду, вале ҳанӯз ҳам дар сараш фикри он зан буд, ки падарқусур зани хушрӯ будааст, ақли одамро медуздад, гуфт. ба зани эшон бо чашми ганда нигоҳ накунед, шӯхӣ кард диловар. охир вай муаллиматон, пиратон мешавад. ман ба чашми ганда нигоҳ накардаам, додар. вай чашмони ганда доштааст, бо шавқ ҷавоб дод идрис. хайр додар, биё, ин гапҳоро мон аспҳоро бандем. саҳни ҳавлии беруни эшон хеле васеъ буд ва дар ду тараф айвонҳои дароз дошт. миёни ҳавлӣ гулзори калон, ҳар ҷо дарахтони себу шафтолу ва бутаҳои анор менамуд.
идрис ва диловар аспҳоро дар як кунҷи айвони дароз баста, хурҷинҳояшонро бардошта, ба лаби гулзор омаданду ба меҳмонхонаи дар рӯ ба рӯ буда нигоҳ карда истоданд. бо вуҷуди амри зан ҳоло ба даромадан ҷуръат накарданд. онҳо мунтазири ҳазрат буданд. фурсате пас боз ҳамон нозанин намудор шуду ба ҳоли мардони гаранг хандида гуфт: ба меҳмонхона дароед, гуфтам ку, боз чӣ меистед? ҳазрат ҳоло намоз хонда истодааст. мо метарсем, хоҳар, гуфт Идрис бо шӯхӣ. бо гапи ту ба хона дарему сипас ҳазрат зада пеш кунад чӣ? агар ки тарсед, барои чӣ омадед? гуфт зан низ ҳазломез. модом ки омадед, дигар чӣ метарсед? офарин, хоҳар, гуфт Идрис, забони асал доштаӣ. чӣ ном дорӣ? ба номам чӣ кор дорӣ? гӯё бо қаҳр гуфт зан. охир мо туро хоҳар хондем акнун. ту чӣ хел хоҳар мешӣ, ки номатро мо надонем? ранҷишомез гуфт Идрис ва гӯё қаҳр карда мерафта бошад. ба як даст хурҷинашро аз замин бардошт. зан рӯяшро нимкушода ба Идрис нигоҳ кард. нигоҳи чашмони онҳо ба ҳам бархӯрду зан ғамгин сарашро поён афканда: номам Малика, гуфт. Малика? номи зебо, ҳусни расо доштаӣ. Идрис аз илтифоти зан масту масрур буд ва ҳоло намедонист боз чӣ гӯяд, то ки Маликаро ҳарчи бештар ба худ машғул кунад. ту духтари ҳазрат мешӣ? қасдан пурсид ӯ. не, гуфта дармонд Малика. занаш. афсӯс, гуфту монд Идрис. ман духтараш гумон кардам. чӣ афсӯс мехӯрӣ? кунҷковона пурсид зан. ҳам ту, гуфт Идрис ва бо табассум илова кард. ман мехостам ба ту як шӯи нағз ёбам. ту мардаки берӯ будаӣ, гуфт Малика ва пас гашта ба ҳавлии дарун даромада рафт. ҳама кор расво шуд ку саволомез ба диловар нигоҳ кард Идрис. боз ба ҳазрат нарафта нагӯяд? чаро ба ҳазрат гӯяд, гуфт диловар. он вақт ҳазрат худи ӯро аз мо пештар ҳай мекунад. билло ки рост гуфтӣ, додар, гуфт Идрис рӯҳ гирифта. биё ҳарчӣ бодобод, ба меҳмонхона даромада мешинем. кани ҳазратро ҳам бубинем. онҳо хурҷинҳои худро бардошта ба меҳмонхонаи дарҳояш роҳ кушодаву вале нимторик даромаданд. Идрис хурҷинҳоро қасдан дар ҷойи ба чашми соҳибхона намоён болои ҳам гузошта баланд карда монд, то ки ҳазрат гумон кунад, ки онҳо бо хурҷинҳои пури чиз омадаанд. меҳмонхона хеле васеъу калон буд ва дар миёни он болои бурёи рутубаткашида дусе кӯрпаву болишти кӯҳна партофта монда буданд. Идрис зуд кӯрпаҳоро паҳн карда барои ду кас ҷойи нишаст тахт кард ва чун соҳибхона ба диловар такриф кард, ки аз боло гузарад. он ҷо ҷойи ҳазрат мешудагист, гуфт диловар ва каме аз поёнтар нишаст. не, додар, гуфт қатъӣ Идрис. ин ҷо гап дигар аст. агар мо худамонро аз эшон пасттар кашида шинем, ӯ моро ба ду пул намегирад ва ҳама гапу кори мо бефоида мебарояд. чунки эшон одат кардааст, ки фақат шахсони мансабу насабашон баланд ва мағруру бо такаббурро иззат кунад. аз ҳамин сабаб мо бояд, ки ҳангоми суҳбат бо ӯ каме мағруру бо такаббур бошем, то ин ки моро чун шахсони иззатманд қабул карда ба гапамон гӯш кунад. он тарафаш баъд кори ман, додар. ту тамошо карда мешинӣ, хандид Идрис ва диловарро аз боло гузаронида барои ду қабат курпача шинониду ду болишт ҳам дод, ки бо виқор такя карда нишинад. диловар ҳанӯз намедонист, ки Идрис бо ҳазрат чӣ кор карданист, вале бо вуҷуди ин гуфти ӯро иҷро карда, як паҳлӯ дароз кашиду ба болиштҳо такя намуд. баъд аз куфти роҳи серӯза ин хел истироҳат ҳоло айни муддаои ӯ буд. қисми дуюми роман
боби дуюм. аз берун шарфаи по ва канда канда сулфидани марде шунида шуд. ҳазрат бошад? гӯё худ аз худ пурсид Идрис ба сӯи дар нигоҳ карда. аз дар аввал нӯги асо намудор шуд ва баъд марди қаддарози ришкалону салакалоне ассалому алайкум гуфта бо салобати ба худ хосе даромад. бешубҳа ин худи ҳазрат буд. идрис ва диловар низ ба пешвози ӯ бархостанд. зиёдулло эшон синаш аз 60 гузашта бошад ҳам ҳанӯз хеле бардаму бақувват менамуд. ӯ бо чашмони калон калони гӯё аз косахонаашон ҷӯшида баромада ба меҳмонҳои навхондааш хунсардона нигоҳе карду аз рӯи одати меҳмондорӣ шинетон нахезетон гуфт. идрис ва диловар пай бурданд ки эшон ҳоло каме дар ҳаяҷон асту мехоҳад инро аз назари меҳмонҳо пинҳон дорад. ӯ барои вохӯрӣ чандон шитоб накарда аввал асояшро оҳиста ба кунҷи пойгаҳ рост карда, баъд кафши калони чӯбинашро аз по кашиду онро ҳам бо як кунҷи холии пойгаҳ телат дод. ва баъд гӯё аз қафояш касе омада истода бошад, аз дар берун як нигоҳ карда туф карду сипас ба як даст намӣ ба ришаш афтодаро молида ба меҳмонҳо наздик омад. ассалому алайкум гуфт Идрис. як қадам пеш гузошта барои вохӯрӣ даст дароз кард. онҳо ду даста вохӯрӣ карданд. идрис дастони сергӯшту гарми эшонро якдам сар надода пурсид: ҳазратам сиҳату саломатанд? зиёдулло эшон ба саволи идрис ҷавоб надода хомӯшона ба сӯи диловар даст дароз кард. инаш боз ки бошад, аз дил гузаронид ӯ. эшон идрисро ҳанӯз дар бачагиаш баъд аз он воқеаи думи хар ниҳоят бад дида монда буд ва он гуноҳи ӯро ҳаргиз бахшида наметавонист. аммо солҳои баъдина аз забони тези идрис андеша карда барои он ки дар байни мардум шармсор нашавад ба вай бо хушомад мулло Идрис гуфта гап мезад ва дар дилаш хурсанд буд ки ҳарчи ӯ ба ҷои дуртар кӯчида рафт. онҳо 2 сол боз ҳамдигарро надида буданд, вале эшон кинаи пешинаи худро ҳанӯз ҳам фаромӯш накардааст. бинобар ин ӯ ҳоло ба хурҷинҳои пур нигоҳ карда бо изтироб фикр мекард ки боиси омадани инҳо чӣ бошад, зеро эшон аллакай медонист ки ин меҳмонҳои нохонда ҳаргиз аз қабили муридони ӯ нестанд. инҳо дуою тӯмор намепурсанд, пас ягон талаби дигар доштагистанд. идриси шумқадам ҳеҷ гоҳ ба вай хабари хуш намеорад. эшон дар дил гаштаю баргашта маликаро ҳақорат мекард ки беҳуда дарвозаро кушодааст, вале ҳоло маҷбур буд хуш омадед, марҳамат, биншинед гӯяд ва худ ночор дар поёнтар ба рӯи бурёи сард ба 2 зону нишинад. эшон хеле камгап буд, чунки ба сабаби манқа буданаш бисёр калимаҳоро нодуруст талаффуз мекард. чӣ хеле ки боре ба ҷои алиф аниф гуфта шарманда шуда буд ва сомеёнаш механдиданду баъд ӯро масхара карда мегаштанд. аммо бо вуҷуди ин ихлоси муридонаш ба вай кам намешуд. онҳо манқагии ӯро низ як хислати худододи ҳазрат медонистанд. эшон ҳоло сар поён афканда ба сукут рафта буд ва мунтазири амри меҳмонҳо буд. идрису диловар чашми ӯро хато карда як ба ҳамдигар нигоҳ карда гирифтанду сипас идрис ҳам мисли эшон сари 2 зону нишаста барои диққати ӯро ҷалб намудан сулфаи бардурӯғе кард. ҳазратам гуфт ба гап сар кард. мо ҳарду ба як вазифаи муҳим ба ин тарафҳо омадаем ва қарор додем ки аввал шумо пирамро як зиёрат карда
фотиҳа гирифта баъд ба кор даст занем. Зиёдулло Эшон ба Идрис синҷишкорона нигоҳ карду боз хомӯш мунтазири давоми сухани ӯ шуда истод. Ту гарданшикаста кай аз ман фотиҳа гирифта кор карда будиа, ки акнун кунӣ? Аз дил гузаронид Эшон. Идрис зуд пай бурд, ки Эшон ба гапи ӯ бо шубҳа менигарад, вале аз ин парвое накарда дилпурона ба гапаш давом намуд. Аз рӯи қоида мо мебоест, ки аввал ба калонҳои раён муроҷиат кунем. Лекин ҷаноби Нусратхоҷа гуфта буд, ки аввал аз шумо фотиҳа гирем, чунки шумо пири ҳоид ҳастед. ҷаноби Нусратхоҷаро шиносед дар кор. Аз ақрабои Идрис чӣ гуфтанашро надониста забон хоида монд. дар ҳамин як лаҳза Зиёдулло Эшон бо кӣ суҳбат доштанашро фаромӯш карда, зуд ба ёрии Идрис забон кушод. ғозии ислом Фузайл Махсуми шаҳид. бале бале, гуфт Идрис аз забон кушодани Эшон шод шуда, худи худаш ғозии шаҳид. ман тамоми шаҷарои он азизро нағз медонам. аз суҳбати ҷаноби Нусратхоҷа низ борҳо баҳра гирифтаам. ҳоло он кас мансабдори калони ҳукумат бошад? бале, он кас раиси колхози мо, гуфт Диловар низ бо Мароқ ба суҳбат ҳамроҳ шуд. вале Эшон ба гапи ӯ бо шубҳаи рӯйрост гуфт: дар ҷои шумо ҳанӯз колхозҳоро барҳам надодаанд? дар кӯҳистони мо ҳама колхозҳоро барҳам доданд. гуфтанд, ки аз Сталинобод калонҳои ҳукумат ҳамин хел фармон додаанд. Идрис аз ин гап тамоман хабар надошт ва ҳоло гаранг буд, ки ин рост бошад ё дурӯғ. агар рост бошад, чаро ҳукумат колхозҳои бо азоб ташкилкардаи худашро бо як фармон барҳам диҳад? ва ин ҳолат ҳоло ба иҷрои вазифаи онҳо чӣ хел таъсир мекунад? оё мардуми нав аз колхоз озодшуда боз ба колхоз ба водӣ рафтан мехоҳанд ё на? аммо Диловар, ки газета мехонд, аз газетаҳо ва аз суҳбати Умархон вазъияти колхозҳои кӯҳистонро ва сиёсати ҳукумати республикаро нисбат ба ин ноҳияҳо як дараҷа медонист. бинобар ин ҳоло ӯ ба саволи Эшон ҷавоб доданро ба уҳда гирифт. ин рост аст. дар он ҷойҳое, ки ба зурӣ колхоз сохта буданд, ҳукумат бекор кард, чунки колхозро ба зурӣ сохтан мумкин нест. ҳар кас хоҳад ба колхоз медарояд, нахоҳад не. боракалло, ба даҳонатон набод, гуфт Зиёдулло Эшон ҷавоби Диловарро писандида ва фикр кард, ки инаш як гапро медонад. ба ӯ таваҷҷӯҳе зоҳир карда: исми шарифи ҷанобашонро донистан мехостам, гуфт Эшон. исми шарифашон Диловар Мирзоев, гуфт Идрис. ин кас табелчии колхози мо мешаванд. табелчӣ? барои аниқ кардан пурсид Эшон, ки ин мансаби нави урусиро намефаҳмид. Мирзо гӯед? Мирзо Диловар гӯям ё ин ки Диловар Мирзо? кадомаш ба шумо хуш ояд, мо қабул мекунем, хоксорона ҷавоб дод Диловар. ба Эшон ин шикастнафсии ӯ низ маъқул шуд, ки вай акнун дар суҳбат худро хеле озод ҳис карда, оҳиста оҳиста кушода мешуд. Диловар Мирзо, Мирзо Диловар. ба ман Диловар Мирзо бештар маъқул. дар таърих Ҳусайн Мирзо, Муъмин Мирзо, Бобур Мирзо гуфтани азизҳо гузаштаанд. шумо Диловар Мирзо мешавед. ва ин кас ба таърих низ медарояд? нимшихӯю нимҷиддӣ бо табассум пурсид Идрис. Зиёдулло Эшон як лаҳза ба андоми Диловар назар дохта истоду баъд мутафаккирона гуфт: дар таърих як номи нек мемонаду як номи бад. иншоаллоҳ ин кас бо номи нек мемонад. ташаккур домулло, самимона миннатдорӣ изҳор намуд Диловар.
шумо нафаси нек доред ҳазратам, гуфт Идрис. ӯ ҳис карда буд, ки ҳоло айни аз кор гап кушодан аст. дар ҳақиқат Диловар Мирзо бо нияти хайр омадаанд ва бояд, ки дар таърих номи неки ин кас монад. ҳоло ин кас омадаанд, ки кӯҳистониёни безаминро ба заминҳои зархези Водии Вахш кӯчонад. ин ҷо ду кори савоб аст. якум ин ки заминҳои нообод обод мешаванд, дуюм ин ки мардуми безамин ва камзамин соҳиби замину нон мешаванд. бинобар ин мо умедворем, ки шумо пирам ба ин кори савоб мадад мекунед. Зиёдулло Эшон хуб медонист, ки пирам ҳазратам гуфтаниҳои Идрис ҳама хушомадҳои нуги забонист, вале бо вуҷуди ин ба вай хуш омада буд. аз ман чӣ талаб доред? Бо нармӣ пурсид ӯ. Идрис ба сӯи Диловар нигоҳ карда аз Эшон пинҳонӣ чашмак заду баъд як зӯракӣ сулфида гуфт: ҳазратам, мо аз шумо талаби бисёр надорем. фақат хоҳиш дорем, ки пагоҳ рӯзи ҷумъа дар масҷид ба муҳоҷиршавии муридҳоятон фатво диҳед. ана гап дар куҷо будааст? аз дил гузаронид Зиёдулло Эшон. ман нагуфтам, ки ин Идриси шумқадам ҳеҷ гоҳ хабари хуш намеорад. ӯ сар поён афканда ба сукут рафт. андеша мекард, ки ҳа гӯяд чӣ шаваду негӯяд чӣ шавад. билохир ба ин қарор омад, ки бо ҳилаю тадбир гиребони худро аз дасти Идрис халос намояд. мулло Идрис, ин талаби шумо гапи андак нест ва иҷрои он басо мушкил аст. ман дар китобҳои қадим дар ҳеҷ ҷо нахондаам, ки касе ба ақрабои худ, алалхусус ба муридонаш, фатвои муҳоҷиршавӣ дода бошад ва гумон дорам, ки ин хел фатво дар шариат раво нест. ҳазрат, ҷиддӣ гуфт Диловар, ки дар дил кайҳо аз мадади Эшон даст шуста буд. дар замони мо бисёр корҳое мешаванд, ки мислашон чӣ хеле ки шумо мегӯед дар ягон китоби қадим нест. бобоҳои мо шояд намедонистанд, ки рӯзе мардуми ҳоидро ба заминҳои навкорами Водии Вахш кӯчонидан зарур мешавад. ин кор ба назари онҳо афсона барин менамуд. барои ҳамин дар ин бобат навиштани фатворо онҳо шояд ба савобдиди шумо гузошта рафта бошанд. Зиёдулло Эшон заҳрхандае карду ба хурҷинҳо чашм духта боз ба фикр рафт. аз берун шарфаи по шунида шуду баъд овози малика баромад. дастархонро гиред. Эшон гӯё ки ӯро чизе газида бошад, ҷаста бархосту ба сӯи дар тохт. торик не, чароғ биёрам. аз таки дар овози малика бурро шунида мешуд. Эшон дастархонро оварда ба миёна монда буд, ки Идрис ба вай ёрӣ дода зуд онро паҳн кард. дар дастархон 4-5 та нони тунуку 3-4 та кулча ва пиставу мағзи бисёре буд. эшон ба дастархон нигоҳ кард, дар дил маликаро сарзаниш кард, ки зани бесарфа аст. ба ҳар касе роҳгузар магар дастархон мекушоянд. фурсате нагузашта аз дар шӯълае намудор шуд. азбаски эшон ба сӯи дар пушташро гардонида менишаст, шӯълаи чароғро намедид. Идрис як сулфида хост, ки хеста аз дасти малика чароғро гирад, вале эшон аз воқеа огоҳ шуда ӯро хестан намонд. ӯ чароғро ба тоқчаи хона гузошта акнун ба ҷояш нишастанӣ буд, ки боз шарфаи поро шунид. эшон бо дили нохоҳам ба сӯи дар рафту чойнику пиёларо аз дасти зан гирифта чизе гуфту ғурунгоз зада баргашт. маълум, ки маликаро барои ин қадар зуд омада рафтанаш коҳиш мекунад. ба ман диҳед, чойро ман мекашам. Идрис нимхез шуда чойнику пиёларо аз дасти эшон гирифт. эшон
боз дар ҷойи аввалааш чаҳорзону нишасту аз рӯи одат сар поён афканда ба сукут рафт. идрис саросима нашуда ду-се бор чойро гардонду баъд пиёлаи аввалро ба соҳибхона дароз кард. ба меҳмон диҳед, сар набардошта ба сӯи диловар ишорат кард эшон. мувофиқи таомул пиёлаи аввалро бояд соҳиби хона нӯшад. Бо шӯхӣ гуфт идрис: мабодо заҳраш набошад. ба ту заҳр ҳам таъсир намекунад, гуфт ғурунгоз зада эшон ва чойро аз дасти идрис гирифта боз ба наздаш гузошт. ҳазратам каромот карданд додар, гуфт идрис ба диловар рӯ оварда. мегӯянд ки кас заҳрро ҳам камкам хӯрда одат кунад, дигар таъсир намекардааст. ман охир чанд муддат дар дами нафаси пирам нишаста сабақ гирифта будам. зиёдулло эшон ба идрис норизоёна нигоҳе карда, диловар худро ба зур аз ханда нигаҳ медошт. табъи ҳазратам аз чӣ сабаб бошад ки имрӯз хиратар менамояд? пурсид идрис. аз нафаси бӯйноки саге, гуфта ғурунгоз зад эшон. ҳазратам магар бо саг бусобусӣ карданд? худро ба нодонӣ зада пурсид идрис. не, он саг худашро наздик тарошида сару гарданашро ба ман мемолад. мегӯянд ки саг одамро аз бӯяш мешиносад. бо тамкин гуфт идрис. шояд он ҷонвари безабон ҳам ёри дамсози худро ҷуста бошад. эшон асабонӣ чойро нӯшиду пиёлаи холиро ба идрис дароз кард. сипас ба диловар рӯ оварда пурсид: истед ки дар манзили нави шумо масҷид ҳаст? магар ҳазратам майли кӯчида рафтан доранд? омароқ пурсид диловар. не, гуфт эшон, гап дар ин нест. ӯ каме таваққуф карда баъд боз давом намуд. ман ҳоло дар ғами онам ки ин қадар муъмину мусулмонро аз ҷойи гармаш кӯчонида ба куҷо мебаред ва ҳоли онҳо минбаъд чӣ мешавад? як масҷид набошад, як эшону бисмилло набошад, ҳама аз дин гашта кофир мешаванд ку? диловар ҳаргиз чашмдори чунин савол набуд. вай гумоне ҳам надошт ки ба вай чунин саволҳо медиҳанд. бинобар ин саволи эшон дар хусуси масҷид аввал ба вай хандаовар намуд, аммо ӯ зуд фаҳмид ки эшон бо ӯ шӯхӣ карданӣ нест, баръакс гуфтугӯи ҷиддӣ дорад. ҳазрат аз рӯи инсоф гӯед, ҳозир ба мардум сарпаноҳу нон зарур аст ё аввал масҷид? каме оташин шуда пурсид диловар. аввал масҷид, хитоб намуд эшон, чунки ризқу рӯзии бандагонашро худо мерасонад. пас чаро нисфи зиёди ҳамқишлоқиёни мо мудом гуруснаву урён мегарданд? пурсид идрис. ё ки чаро ҳар баҳор нисфи қишлоқи шуморо сел руфта мераваду раҳми худо намеояд? ҳама ин хости худост, мутафаккирона гуфт зиёдулло эшон. инсон махлуқи ночиз аст. ҳамин ки шикамаш сер шуду танаш бутун шуд, худоро фаромӯш мекунад. аз ҳамин сабаб дар ҳар як манзил як масҷид зарур аст ки мардум ҳар рӯз он ҷо омада намоз хонанд, тоату ибодат кунанд, то ки худоро фаромӯш накунанд. пирам, мебахшед, гуфт идрис ба хурӯш омада. агар ягон кас шуморо махлуқи ночиз гӯяд, малол намешавед? ту падарсаг барои чӣ маро ҳақорат мекунӣ? гуфта эшон яку як бора ба ғазаб омад. ана дидед тақсир, бо тантана гуфт идрис. вақте ки худи шуморо махлуқи ночиз мегӯянд, ҳақорат пиндошта ба ғазаб меоед. маълум мешавад ки инсон гоҳо шумову худоро фаромӯш кунад ҳам инсон аст. аммо ту инсон нестӣ, гуфт эшон ҳанӯз ҳам аз ғазабаш нафуромада. фарзанди мусалмон бошӣ ҳам кайҳо аз динат гашта кофир шудаӣ. боз омада муъмину мусулмонҳоро ҳам бероҳа карда ватангадо мекунӣ. не, намешавад. ман зинда бошам, ба ин роҳ намедиҳам. худи пагоҳ
вақте ки мардум дар масҷид ҷамъ мешаванд, ман фатҳо медиҳам, ки кофирҳои муртадро аз қишлоқ зада пеш кунанд ва ё дар худи масҷид сангсор карда кушанд. тақсир: нона калон газеду гапа калон напартоед, гуфт Идрис. ҳоло замона дигар шудааст. ҳукумати шӯро мемонад, ки шумо моро дар масҷид сангсор кунед. ҳукумати шӯро ҳама корро ба ихтиёри худи мардум мондагӣ, гуфт эшон. шарикат нав чӣ гуфт? Колхоз ҳам ихтиёрист, муҳоҷиршавӣ ҳам. мо аз колхоз ҳам безору аз муҳоҷиршавӣ ҳам. ҳазрат, гуфт бо тамкин диловар, мо ҳанӯз касеро ба муҳоҷиршавӣ маҷбур накардем. шумо дуруст гуфтед, ки муҳоҷиршавӣ ҳам мисли колхоз ихтиёрист. мо омадем, ки бо мардум бо нағзӣ маслиҳат кунем. зиёдулло эшон баъди ин гап каме аз ҷаҳлаш фаромада қадре осуда шуда буд, ки боз аз берун шарфаи по ба гӯшаш расид. ӯ бо ғазаб бархоста ба таги дар рафт. малика ба як табақи чӯбини калон қурутоб оварда буд. ба инҳо қурутоб чӣ лозим буд? Гуфт эшон бо овози баланд. инҳо беҳамин ҳам масту гумроҳанд. ҳазрат шӯхиҳои аҷиб дорад, гуфт Идрис гӯё ба диловар муроҷиат карда. эшон табақи қурутобро оварда ба рӯи дастархон гузошт. акнун ки ба дасти худат оварда мондӣ, розӣ бошӣ ҳам мехӯрем, норозӣ бошӣ ҳам мехӯрем, гуфт Идрис мувофиқи одати кӯҳистониён ба туту гузашта ва ба хӯрдан сар кард. меъдаи ман қурутоб не сангро хӯрам ҳам ҳазм мекунад. лекин баъзан қурутоб аз санг ҳам сахттар меояд, бо киноя гуфт диловар, ки бо вуҷуди гурусна буданаш ба табақ даст дароз кардан намехост. ҳазрат навака гуфт ку ризқу рӯзии бандагонашро худо мерасонад. бо даҳони пур ба зур гап мезад Идрис. пас ин қуруторро низ худо бо яке аз фариштаҳояш фиристодааст. фаришта гуфта маликаро ба забон гирифтани Идрис ба Зиёдулло эшон хуш наомад. ӯ ки табиатан ниҳоят бадрашку бадгумон буд ва алалхусус аз зани хурдиаш малика хавфе дошт, ҳоло гӯё ки ба ҷигараш корд халонида бошанд, дар ҷои нишастааш як печутоб хӯрд. падарсак ба малика даҳон мезанад, аз дил гузаронид вай. лекин зоҳиран хомӯш дамашро фурӯ бурда менишаст. эшон вақтҳои охир аз малика тамоман дасту дилашро шуста буд, вале ӯро чӣ кор карданашро намедонист. як даҳон гап занад, малика 10 то ҷавоб медод. боре эшон хост, ки дуғу пуписа карда ӯро тарсонад, аммо малика натарсид. баръакс, вақте ки эшон ӯро занаки беномус гуфта як шаботӣ зад, малика ту эшони ҳез гуфта чунон тела дода фиристод, ки ҳазрат пояш лағжида дароз афтид. эшон чандин бор фикр кард, ки ӯро талоқ дода бароварда пеш кунад, вале ин кор ба зарари худаш мешуд, зеро ӯ хуб медонист, ки агар вай ба малика талоқ диҳад, дар байни мардум шарманда мешавад. ҳамин ки малика аз ҳавлии эшон баромад, 100 та харидор пайдо мекунад, балки харидорҳои аз эшон беҳтар, ҷавонтар, тавонотар. чунки малика занест, ки нав 23-ро пур карда ҳусну камол ёфтааст ва ҳар мардро шайдо мекунад. ана барои ҳамин эшон ӯро рӯзу шаб посбонӣ мекарду намегузошт, ки аз дарвоза берун барояд. ӯро эшон ҳатто ба тӯю аъзои ҳамсоя ҳам рафтан намемонд, вале худаш мутеъу хушомадгӯи вай буд. дар хона малика ҳар чӣ хоҳад мекард. масалан, ҳамин ки бо эшон гапаш гурехт, шаб ҷойгаҳи ӯро ё дар пойгаҳи хона мепартофт, ё аз хона берун дар мадон. ва эшон маҷбур мешуд, ки то саҳар нахобида зориву зурна кунад, ҳар хел қасам хӯрад, ки
дигар аз изни малика як қадам берун намебарояд. ваъдаҳои бардурух медод, ки пеш аз мурдан тамоми замину молу ҳолашро пурра ба номи малика васиқа карда медиҳад. ҳар пагоҳ пеш аз намоз ба ҳаққи малика дуои хайр мехонад ва ғайраву ва ғайраҳо. аммо бо вуҷуди ин қадар хушомаду ваъдаҳои шавҳараш дили малика нарм намешуд ва нафрати ӯ ба эшон рӯз аз рӯз меафзуд. боиси хавфи Зиёдулло эшон аз малика ин буд, ки вай рӯзе агар бо ягон марди шуҷоъ вохӯрад, ӯро шарманда карда гурехта меравад. бинобар ин ҳоло ӯ аз фаришта гуфта киноя кардани Идрис ниҳоят ба тарс афтода буд. як лаҳза ба назараш чунин намуд, ки ҳамон марди шуҷоъ, ҳамон деви бадкеш Идрис аст. вале ӯ боз зуд ба худ омада астағфирулло гуфт ва ба хотир овард, ки гумон аз имон ҷудо мекунад. Зиёдулло эшон ҳоло хеле нарм гашта, ҳатто ба диловар муроот ҳам кард, ки таом хӯрад. лекин иштиҳои диловар кайҳо баста шуда буд. дилам ҳозир ҳеҷ чиз намекашад. сахт монда шудаам. узр овард диловар. агар ҳарчи тезтар ба дастархон фотиҳа мехондем, ҳамон қадар хуб мешуд. ман пойҳоямро як меёзонидам. ана мо ҳам сер шудем, худоро шукр, гуфт Идрис ва дасти равғонолудашро ба як лаби дастархон пок кардан гирифт. эшон боз як лаҳза сукут карду баъд омин гуфта барои фотиҳа даст бардошт.